салом алейкум ба кулли тамошобинон. имрӯз мо мавзӯъро интихоб кардем ки барои аксарияти мардуми кишвар мавзӯи ҷолиб аст. мавзӯе гӯем ки ба шумор меравад ки мардум инро ҳам интизор буданд, ҳам мардум аз ин истифода хоҳанд кард. ин бошад низоми бонкии исломӣ мебошад. ва аввалин чизе ки мо мехоҳем дар барнома қайд кунем, дар Тоҷикистон якумин бонк ин пештара ҷамъияти саҳомӣ кушодаи соҳибкор бонк буд ки ба номи худро иваз кард ба Тавҳид бонк ва имрӯз аз шуруъ аз 16 сентябри соли равон соли 2019 фаъолияти худро дар асоси принсипҳои исломӣ шурӯъ кард. ва қайд намудан ба мавриде аст ки мо аз ин ба баъд тасмим дорем дар мавзӯи низоми бонкии исломӣ суҳбатҳо дошта бошем ва барои мардуми Тоҷикистон ва он кулли он шаҳрвандоне ки дар дохил ва хориҷи кишвар ҳастанд ва атрофи ин мавзӯъ мехоҳанд ки донишҳои худро васеъ мукаммал кунанд, пурра кунанд, атрофи ин масъала суҳбат мекунем. ва қайд кардан ба мавриде аст ки шуруъ аз моҳи сентябр ки дар баробари оне ки бонки мазкур ба фаъолият оғоз кард фаъолияти худро дар самти низоми бонкии исломӣ, боз як таърихи худро дорад ин низом ки мо дар барномаҳои минбаъда, дар барномаҳои оянда қайд хоҳем кард. ва қайд кардан боз чизи дигаро мехоҳам қайд кунам ки аввалин шуда моҳи марти соли 2010 ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик Содирот бонк ин ки дар дохили худ равзанаи исломӣ кушода буд барои омӯзиши хизматрасониҳои низоми бонкии исломӣ, барои омӯзиши кормандон, барои минбаъд ҷорӣ кардани низоми бонкии исломӣ. ва якчанд боз барои мисол метавон гуфт ки якчанд бонкҳои дигари кишвар низ дар ин самт ҳавасмандии худро нишон дода истоданд ва мехоҳанд ки ба низоми бонкии исломӣ гузаранд ва фаъолияти худро дар самти мазкур чикор кунанд, идома диҳанд. ва чизи ҷолиби дигар дар он аст ки албатта зиёда аз 90-95% мардуми Тоҷикистон мардуми мусалмон ҳастанд ва бештар ҳавасмандии мардум дар он аст ки мехоҳанд аз хизматрасониҳои бонкҳои исломӣ чикор кунанд, истифода баранд. ва дар баробари ин боз қайд мехоҳам кунам ки беҳбудии низоми мазкур аз он иборат аст ки бештари мардум аз чӣ бештар метарсиданд, аз оне ки масалан аз лиҳози ақидаҳои динӣ, аз лиҳози имонӣ намехостанд ки масалан аз хизматрасониҳои бонкҳои анъанавӣ, яъне ки бонкҳои имрӯзае ки дар Тоҷикистон кору фаъолият мекунанд, ки ташкилотҳои қарзӣ мегиранд, истифода баранд, аз чӣ маблағгузорӣ, яъне ки амонатҳои худро дар бонк гузоранд, ҳам як фоизи муайян гиранд ва дар баробари ин тариқи фоиз қарз гиранд. яъне ки бартарии низоми бонкии исломӣ дар он аст ки имрӯз мардум баъд аз ба таври пурра ва мукаммал оғоз кардани фаъолияти худ бонкҳои, яъне ки баъд аз оне ки як ё ду се бонк фаъолияти худро дар самти хизматрасонӣ ба тариқи исломӣ шурӯъ мекунанд, ҳам мардум фаъол мешаванд, ҳам ба иқтисоди кишвар чикор мекунанд, як манфиатҳои хубе ҳам ин низоми бонкӣ оварда метавонад ва дар умум ба шароити зиндагии мардум, ба рушди тиҷорат, ба рушди низоми пулӣ, рушди низоми қарзӣ, рушди сармоягузорӣ ва дар баробари ин боз метавонад ки як пояҳои иқтисоди кишварро чикор кунад, мустаҳкамтар кунад. ва ғайр аз ин боз итминони комил дорам ки дар баробари оне ки низоми бонкӣ ҷорӣ мешавад, ин он принсипҳое ки принсипи асосие ки дар низоми бонкӣ ҳаст, дар низоми бонкии исломӣ, аз он бонкҳои мазкур ба таври пурра ва мукаммал истифода хоҳанд кард ва он хизматрасониҳоеро барои мардуми кишвар пешниҳод хоҳанд кард ки ҳам ба манфиати худи бонкҳо ҳаст ва ҳам ба манфиати аҳолии Тоҷикистон. хуб, ин маълумоти кӯтоҳ буд дар бораи низоми бонкии исломӣ. мо аз ин ба баъд тасмим гирифтем ки дар мавзӯъҳои, яъне ки ба худи низоми бонкии исломӣ дахл дошта атрофи ин мавзӯъ суҳбат кунем ва барои тамошобинон якчанд мавзӯъҳоро пешниҳод кунем, оғоз карда аз таърихи низоми бонкии исломӣ, аз рушди низоми бонкдории исломӣ дар кишварҳои олам, кишварҳои амрикоӣ, аврупоӣ ва кишварҳои осиёӣ, махсусан осиёи марказӣ ва дар умум гирем агар собиқи иттиҳоди шӯравӣ. хуб, ғайр аз ин боз мо фарқияти амалиётҳои низоми бонкии исломӣ аз бонкҳои анъанавӣ ва худи фарқияти бонкҳои исломӣ аз бонкҳои анъанавӣ фарқияташон дар чӣ мебошад, атрофи ин масъалаҳо мо суҳбатҳо дорӣ хоҳем кард, барномаҳоро барои шумо бинандагони гиром пешниҳод хоҳем кард. ва агар шумо дар ин ё он самти низоми бонкии мазкур, яъне бонкдории исломӣ агар суолҳоятон аст, метавонед ки зери ин наворҳои мо коммент кунед, метавонед фикрандешаи худро баён кунед ва мо дар асоси ҳамун дониш, таҷриба ва то он ҳадде ки мо масалан имконият дорем барои шумо чикор мекунем, ба суолҳои шумо
посухҳои мушаххас ва муфассал хоҳем дод. боқӣ сеҳату саломат, комёб ва муваффақ бошед то барномаҳои оянда.